салом алейкум бародаро. Як треки мошни духтараки фоҳиша айшу ҷудо мешава мақсад просто шу мекунад амихе ба хотири ҷудошавие 1-2 ҳафта зиндагӣ мекунад ҷудо мешава дар бораи инам хеле духтароай просто 16-20 нависагием озир мехонемша оценит кунем комментарияда агар маъқул шава амира мебурем маъқул бод прошаманам просто так ҳаёти хита сӯзонди сабр накардӣ ҷавонита ҳайф кардӣ сӯзонди ояндата просто тида маъқул буда ки як бор бирои ба фата 6 сол гузашт рафт ай ҳаёт некем тоза нашидай ҳолям ҳамун захмот ҳолям хала мезана и дила хиёнатат пешаймон шидӣ пешаймонӣ надора суд иго ки даруд уже гумай огуруд ҷавобта додак шуд ҳар рӯз ты да клуб любой одам да ты коша мекена буд ҳар рӯз калям ба калям сигарета бите дуд ты уже беқадрӣ ҳичка намекнад писанд мир ҳаром ҳамаи хеши табор тыра хандидан шарманда кади кади хонаводата хам кади сари отата гирифти дойбади очата ака пешаймонӣ во мехоҳӣ ё тыра бахшанд неки худованда омадай ты да хашм неки ты фаҳмидӣ ва зиндагира даи ҳаёт бугу ака интихоб кади ты кира так что инам хеле то охир шаб иншаалло меброремша